13 августи соли 2024 зимни баргузории иҷлосаи 78-уми маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид қадномаи нави таҳти унвони 10-солаи амал барои илмҳои криосфера солҳои 2025-2034 бо иттифоқи оро қабул гардид. 10 солаи мазкур ташаббуси шашуми ҷаҳонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҳамкорӣ бо ҷумҳурии Фаронса пешбинӣ ва ба Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод гардид. асоси заминаи қадномаи мазкур аз қадномаи маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид ки аз 14 декабри соли 2022 дар бораи эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март ҳамасола рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо аст, сарчашма гирифтааст ки пешниҳоди беназири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҳадафи асосӣ аз пешниҳоди ин қаднома пешбурди ҳамкориҳои илмии сатҳи ҷаҳонӣ бахусус тавассути баргузории тадқиқоту мониторинги илмии алоқаманд ва инчунин саҳмҳои ихтиёрӣ барои ҳалли масоили марбут ба коҳишёбӣ ё деградатсияи пиряхҳо ва тағйирот дар криосфера мебошад. таври ҳамагон медонанд ба андозаи 1,5 дараҷа афзудани ҳарорати ҳавои наздизаминӣ яъне гармшавии глобалии иқлим олимону коршиносон пешгӯӣ мекунанд ки ҳадиақал нисфи пиряхҳо то соли 2100 аз байн мераванд. гуфта мешавад ки дар тӯли 30 сол қариб 4 маротиба ин тамоюл афзудааст. ҳамаи ин ва дигар мушкилотҳои мавҷуда ҷомеаи ҷаҳонро водор менамояд ки дар баробари бо суръат обшавии пиряхҳо, камшавии яхбандиҳои доимӣ ва инчунин паёмадҳои хатари ногувори он тадбирҳои мушаххасу саривақтӣ андешида шавад. чаро ки раванди мазкур бо тавъам омадани гармшавии глобалии иқлим ва афзоиши партови газҳои гулхунавӣ вусъат ёфта оқибатҳои хело бадро дар пай дорад. аз ин рӯ инсоният наметавонад бидуни кӯшишҳои босуръат оид ба коҳиш додани таъсири гармшавии иқлим ва кам кардани партови газҳои гулхунавӣ ба атмосфера раванди обшавии пиряхҳо ва камшавии майдони яхбандиҳои доимиро дар асри ҷорӣ боз дорад. мафҳуми криосфера худ крио яъне ки қабати сард яъне ки қабати яхин, сфера ва қабат мебошад. Криосфера қабати сарди заминро мегӯянд ва глатсиолого бошад маҳз илме мебошад ки ҳамин қабати яхини заминро меомӯзад. илми криосфера новобаста аз яхбандиҳо яъне ки яхбандиҳои ҳам уқёнусӣ бошад, ҳам материкӣ бошад ва ҳам яхбандиҳо дар минтақаи кӯҳӣ бошад, ҳамаи ҳаминро дар бар мегирад ва меомӯзад. мафҳуми криосфера худ крио яъне ки қабати сард яъне ки қабати яхин, сфера ва қабат мебошад. Криосфера қабати сарди заминро мегӯянд ва глатсиолого бошад маҳз илме мебошад ки ҳамин қабати яхини заминро меомӯзад. гарчанде ки оқибатҳои тағйирёбии иқлим дар криосфера дар сатҳҳои маҳал, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ паёмадҳои манфии экологӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дорад, сабаби асосии он пеш аз ҳама фаъолият ва таъсироти бевоситаи инсон гуфта мешавад. тағйироти мазкур метавонад барои хатари офатҳои табиӣ, экосистемаҳо ва одамон оқибатҳои бебозгашт дошта бошад ва ҳамзамон ба амнияти обиву озуқаворӣ беш аз 2 миллиард нафар аҳолии кураи арз таъсири бевосита расонад. зиёда аз ин коҳишёбии ҷузъҳои ҷудогонаи криосфера бахусус пиряхҳову яхбандиҳо дар Гренландия ва Антарктида барои 50% баланд шудани сатҳи баҳрҳо ҳиссаи бевосита дошта ба доман густардани гармшавӣ дар уқёнусҳо низ таъсири мустақим мерасонад. бинобар ин дар шароити имрӯза гузаронидани тадқиқоти комилан нави илмӣ оид ба қутбҳо ва пиряхҳо барои беҳтар фаҳмидани аҳамият ва оқибатҳои онҳо дар раванди гармшавии глобалии иқлим барои инсоният хеле муҳим мебошад. маҳз бо назардошти ин нуқта президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии хеш дар ҷаласаи ифтитоҳии конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 иброз намуданд ки бо мақсади тақвияти миъинбадаи ин масъалаи муҳим мо якҷо бо шарикони худ тасмим гирифтем ки лоиҳаи қаъдномаи маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳидро оид ба эълони 10-солаи илмҳои қутбшиносӣ ва яхшиносӣ пешбарӣ намоем. аз ин рӯ ҷомеаи ҷаҳонро зарур аст ки кӯшишҳо ва ҳамкориҳои муштаракро ҷиҳати омӯзишу пажӯҳиши навоҳии қутбӣ ва пиряхҳои онҳо бештару мунтазам гардонанд, то ба ин буҳрони дар пеш истода дуруст мубориза баранд.
дар сатҳи ҷаҳонӣ умуман проблемаи омӯзиши криосфера дар даҳсолаҳои охир хеле ҳам тезу тунд дар байни олимон баҳс мешуд. омӯзиш ба чӣ сабаб? Барои он ки ду равия вуҷуд дошт. илми криосфераро ки бевосита бояд омӯзиш кард ва илми криосфераро ба тариқи маҳворагӣ, ки ин ҳам хароҷот надорад ва ҳам хавфнок нест. Лекин илми криосфера ин илме ҳаст ки криосфера, яъне ки хунукие ки дар сатҳи кураи замин ташкил аст. Ҳатто ки абрҳо, роҳи каҳкашон, ҳамаи ҳамин як дар куллан як системаи криосфераро мегӯяд. Лекин ҳозир криосфераи заминиро ба миён омадааст, ки яъне ки он қабати хунукие ки дар рӯи заминро ташкил мекунад, ҳаминро омӯхта. Барои он ки ҳангоме ки мо мегӯем ки омӯзиши пирахҳо ин як қисме ҳастак, лекин инҷа пирахҳои зери замин ҳаст, барфҳо ҳастанд, боришот, ҳама инро фақат илми криосфера гирифта мешавад. Ва барои ҳамин ҳам омӯзиши криосфера имрӯз яке аз омӯзишҳои тезу тундтарин дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳисоб мешавад. раванди гармшавии глобалӣ таъсири хешро ҳам ба пирахҳои кӯҳӣ, ҳам ба пирахҳои материкӣ ва ҳам ба пирахҳои уқёнусӣ расонида истодааст. олимон пешгӯӣ карданд, ки баъд аз солҳои 2030 шояд дар қисматҳои уқёнуси яхбастаи шимолӣ, ки маҳз дар қисмати арктикии замин воқеъ гаштааст, шояд дигар дар фасли тобистон ташаккулёбии ях ба чашм нарасад. ва ин ҳам аз таъсири гармшавии глобалӣ шаҳодат медиҳад. ва дар қисматҳои арктикӣ бошад, ки бевосита уқёнуси яхбастаи шимолӣ дар ин қисмат ҷойгир шудааст, яхбандии сатҳи рӯи уқёнус низ аз байн рафта истодааст. вақте ки албедои рӯи уқёнуси ҷаҳонӣ, яъне ки ҳамун сатҳи болоие ки нури офтобро инъикос мекунад, вақте ки аз байн ки рафт, албатта афтиши нури офтоб ба оби уқёнуси ҷаҳонӣ бевосита ворид мешавад ва ташаккулёбии яхро дар ин минтақа ба як ҳолати манфӣ оварда мерасонад ва барои ташаккул ёфтани яхбандиҳои минбаъда таъсири хешро мерасонад. ҳангоме ки таҳлилҳои илмиро ба як субот расондан ва натиҷагирӣ кардан, муайян карда шуд, ки захираҳои обӣ дар пирахҳо ҳастанд. мисол захираҳои обии пирахҳо 24 миллион километри кубиро ташкил мекунанд. ҳамаи оби рудҳо, дарёҳо, кӯлҳои ҷамъ кунем, обҳои нӯшокӣ ҳамагӣ 1 миллионро ташкил мекунад. мо оби уқёнусро инҷо дар назар надорем. барои ҳамин ҳам оянда ва банақшагирии ояндаи инкишофи ҷомеаи ҷаҳонӣ вобастагӣ дорад ба об. барои ҳамин илми криосфера дар ин ҷо роли асосиро меовозад. барои он ки ояндаи инкишофи ҷаҳонӣ вобастагӣ аст ба захираҳои об, истифодаи он. барое ки инҷо ду омили асосӣ, яъне ки омили бисёртар тобгум баъд омили хиту. дар ин ҷо ду омили асосанд: зиёд шудани аҳолӣ ва тағйирёбии иқлим ҳастак. мисол тағйирёбии иқлим, нобаробарии боришот, бухоршавӣ ва камшавии захираҳои обӣ дар баъзе минтақаҳо. дар кул агар гирем, захираҳои обӣ ин як чизи констант доимӣ ҳастак, лекин тақсимот дигар шудааст, боришот дигар шудааст ва инчунин истеъмоли он зиёд шудааст. истеъмол ва истифодабарӣ, мисол заводу фабрикаҳо ин хеле ҳам истифодаи обро зиёд мекунанд. ҷои ёдоварист, ки барои ҳалли мушкилоти марбут ба криосфера солҳои байналмилалии қутбӣ, соли якуми байналмилалии қутбӣ соли 1882-883, соли дуюми байналмилалии қутбӣ 1932-1933, соли сеюми байналмилалии қутбӣ 1957-1958 ва соли чаҳоруми байналмилалии қутбӣ соли 2007-2008 таъсис ёфта, барои пешбурди кӯшишҳои муштараки байналмилалӣ дар минтақаҳои қутбӣ як қатор корҳои илмӣ ва амалӣ ба анҷом расонида шуданд. бояд гуфт, ки дар меҳвари ташаббуси 10-солаи амал барои илмҳои криосфера солҳои 2025-2034 қабл аз ҳама ноил шуданд ба ҳадафҳое чун баланд бардоштани сатҳи амният дар фазои қутбӣ, ба танзим даровардани боркашонӣ тавассути
арктика, рушди туризм дар навоҳии қутбӣ, дастгирии омӯзишу пажӯҳиш оид ба пиряхҳо ва қутбҳо, пурзур намудани ҳифзи ҳудудҳои муҳофизатшавандаи бар, таҳияи барномаҳои тадқиқотӣ бо иштироки ҷомеаҳои маҳаллӣ ва ғайра қарор дорад, зеро дар асоси натиҷаи гузоришҳои Идораи Созмони Милали Муттаҳид оид ба маориф, илм ва фарҳанг ва Иттиҳоди байналмилалии ҳифзи табиат таҳти унвони пиряхҳо дар ҷойгоҳи мероси ҷаҳонӣ дар мавриди обшавӣ бо суръати пиряхҳо омадааст, ки то соли 50 пиряхҳои объектҳои мероси ҷаҳонӣ, ки дар сеяки онҳо пиряхҳо мавҷуданд, аз байн мераванд. даҳсолаи омӯзиши илми криосферро эълон карданд. Барои он ки илми криосфера умуман омӯзиши пиряхҳо бисёр гарон аст. Ино дар 50 сол як маротиба омӯхта мешаванд ва эълон шудани соли байналмилалии қутбӣ ин як таконе буд дар сатҳи ҷаҳонӣ. Барои он ки он натиҷагириҳое ки аввалие ки буданд, ин як даҳшатеро ба вуҷуд овард ва олимони ҷаҳонӣ маълумот ба даст оварданд ки коҳишёбии пиряхҳо аз ҳад зиёд ҳастанд. Масалан, пиряхҳои арктика дар як даври муайян, ки яъне ки дар солҳои охир 1 миллион километри квадратӣ нест шуданд, ки онҳо номаълум буданд ва инчунин пиряхҳои анд қариб ки аз байн рафтанд ва ин як таконеро дар байни олимон овард, ки мо агар дар 50 сол, агар 50 сол баъди дигар агар онро биомӯзем, мумкин ки пирях дигар ёфт нашавад, ки мо онро омӯзем. ва ин зарурияти омӯзиши доимии пиряхҳо овард ва дар ин ҷо мо бояд ҳаминро қайд кунем, ки эълон намудани соли 25 соли ҳифзи пиряхҳо ин як ҳушёрие буд ва як такони дигаре буд барои эълон намудани 10-солаи омӯзиши пиряхҳо. ба пешниҳоди коршиносон ва далелҳои мавҷуда оид ба буҳронҳои климатологию глециологӣ дар навоҳии қутбии кураи арз, зимни қабули қаъдномаи 10-солаи амал барои илмҳои криосфера солҳои 2025-2034 аз ҳама кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид, ташкилотҳои дахлдори низоми он ва дигар созмонҳои байналмилалӣ, минтақавӣ ва зерминтақавӣ, мардуми бумӣ, инчунин дигар ҷонибҳои манфиатдор, аз ҷумла аҳли илм, ҷомеаи шаҳрвандӣ, бахши хусусӣ ва шахсони алоҳида даъват ба амал оварда шудааст, ки дар ҳама самтҳо тавассути пешбурди фаъолияте ки ба баланд бардоштани сатҳи огоҳӣ дар бораи 10-сола ва аҳамияти пиряхҳо, барф ва ях дар низоми иқлим, дар давраи гидрологӣ, инчунин таъсири иҷтимоӣ, иқтисодӣ, экологӣ ва тағйирот дар криосфера мусоидат намуда, табодули таҷриба ва донишҳои беҳтаринро ба роҳ монанд. албатта мақсади ҳамаи ин ташаббусҳо аз он шаҳодат медиҳад, ки инсоният бояд дар ҳама давру замон вобаста ба дар рӯбарӯи ҳодисаҳои табиат барои ҳифзи ҳаёти хеш устувор бояд бошад ва аз донишҳои амиқи хеш бояд истифода барад. тавре зикр гардид, ташаббуси қабули қаъдномаи 10-солаи амал барои илмҳои криосфера солҳои 2025-2034 аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни баргузории конференсияи сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал барои рушди устувор солҳои 2018-2028, ки 11 июни соли 2024 дар Душанбе доир гардид, пешниҳод гардида, пешвои миллат аз кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид даъват ба амал оварданд, то аз иқдоми аҳамияти ҷаҳонӣ дошта пуштибонӣ намоянд. Ва ҳамин аст, ки дар баробари Тоҷикистон бо ҷониби ташаббуси мазкур кишварҳое чун Австралия, Белгия, Булғория, Чили, Кипр, Хорватия, Фаронса, Олмон, Италия, Ҷопон, Марокаш, Нидерландия, Покистон, Сингапур, Кореяи Ҷанубӣ, Испания, Швейтсария, Британия, Уругвай ва як қатор давлатҳои дигар ҳамроҳ гардиданд. ҳангоме ки соли 2007-2008 соли байналмилалӣ гузаронида шуд, якчанд кӯшишҳо буданд барои эълон намудани 10-сола, лекин мутаассифона аз ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирӣ нашуданд. ихтилофҳо буданд ва барои ин ки аз тарафи як давлат агарчи он зарурияти илмӣ дошт,
اعلان میشد، از طرف دولت دیگر این چیز قبول نمیشد و خیلی هم شدیداً از سال 2008 بعد قریب که تا سالهای 2000 این گفت و شنیدها و این بحث ها بودن لیکن قبول نشدن. هنگامی که تشبس های جنوب اولوید با آب و اقلیم و پیره‌ها هستند، این یک تابش اجتماعی دارد و دویم در اساس هم تابش اجتماعی دارد هم اساس علمی. مثال ما همین تشکیل کردن همین مرکز آموزش پیره‌ها در اکادمیا با جامعه جهانی نشون دادن که آموزش پیره‌ها در سطح جهانی با طریق دائمی این امکان‌پذیر است. برای که در سطح جهانی 3 بخش علمی هستند. بخش از خود کردن کیهان، علمی هسته‌ای یا اینکه علمی اوید به انرژی اتمی و آموزش پیره‌ها که اونا خیلی هم خراجات طلب هستند و با جامعه جهانی ما نشان دادیم که دائما آموزش پیره‌ها این امکان‌پذیر است. محض با نظرداشت بحران عمیق گلیسیولوژی و کریاسفری در رفت قبول اعلامیه نشست قطبی سازمان ملل متحد، تشبث بی‌واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید به 10 ساله علم‌های قطب‌شناسی و یخشناسی کاملا جانبداری و دستگیری یافت. 10 ساله عمل برای علم‌های کریاسفر از سال 2025 همچون سال بین‌المللی حفظ پیره‌ها آغاز گردیده در دایره آن سال پنجم بین‌المللی قطبی سال‌های 2032-2033 گذرانیده می شود که آن با یونسکو، کمیته بین‌المللی علمی ارکتیکا، کمیته علمی اوید به تحقیقات انتارکتیدا، شورای بین‌المللی علم و دیگر سازمان‌های بین‌المللی قطب‌شناسی و علمی هماهنگ گردیده است. به دستاوردهای علمی ما استراتژی جهانی را اوید به ذخیره‌های آبی و با رشد استوار ما به نقشه گرفتن نمیتوانیم. تنها در اساس دلیل‌های علمی و علمی که عمیق هستند، دلیلناک هستند و رد نشونده هستند و امروز تاجیکستان این دستاوردها رو دارد. مثلا مرکز همساله اکسپدیسیون علمی دارد. ما مثلا این کاتالوگ پیره‌ها رو که ما تیار کردیم از 12 جلد عبارت است و این کاتالوگ پیره‌ها یک چیزی هست که تمام عالمان جهان میتونن آنها رو تحلیل کنن و طریق موارد ببینن که آیا دستاوردهای ما درست هستن یا نه. آنها رو امروز علم جهانی هم است که هر یک سخن تحلیل می شود. برای همین ضروریت آموزش پیره‌ها این یک از ضرورت‌های تاریخی و اجتماعی هم گوییم همین است. در خلاصه میتوان گفت که با قبول تشبث ششم پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، یعنی 10 ساله عمل برای علم‌های کریاسفر سال‌های 2025-2034، نقش بارز جمهوری تاجیکستان در پیشبرد روزنامه جهانی آب و اقلیم از جمله حفظ پیره‌ها در عرصه جهانی بار دیگر ثابت گردیده. کشورهای عضو سازمان ملل متحد و جامعه جهان آمادگی خود را برای همکاری با تاجیکستان در دایره این 10 ساله ابراز می‌نمایند و عملی شوی هدف‌های قطعنامه 10 ساله نوبتی امکان باز هم آموزش عمیق وضع کنونی کریاسفر و در مجموع قبط یخپوش زمین را به میان آورده در این سمت تحلیل و اخبار و معلومات واضح و علما اساسناک روی کار خواهند آمد که این امکان می‌دهد تا برای رسیدن به هدف‌های رشد استوار 1000 ساله و حفظ طبیعت و نعمت‌های آن به خصوص حفظ پیره‌ها چون منبع اساسی آب‌های شیرین به طور مشخص تصمیم‌ها گرفته شده چاره‌بینی‌های ضروری عملی کرده شود.